Ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Занак, имрӯз обеда чӣ авқот кардаӣ? Микрон. Бо ҳам микрон. Ҳами як деҳ гӯшбурён боша, ки биканиси, биканиси, бизани, шикам сер шава охи. Оҳ, мардак, як умри дар пай шикамти, фикри шикамта мекунӣ, фикри бачара намекунӣ, фикри зантиира намекунӣ. Зан битӣ? О, шароит набоша, занак, куҷо занаш битем? Ман дар ҳамин фикраш ҳастам охи, не ки шароит даст намета охи. Чӣ хел шароит нест, мардак? Обрана гова бифурӯш, бачамона зан бите. Э, рост мегӯе. И калла не, и давоми гарда, занак, ақл бигирифта. Бовар кан, даёди ман набудаму гове. Баъд ягон ҷамъкардагӣ дорӣ охи? Э, ҳо, ҳастай, дистм ҷамъкардагӣ ҳастай, дорем. Дорӣ? Тамом, агар негова мефурӯшем, ҷамъкардагӣ тира мегирем, дар болош мемонем, мегирем, бачара зан метем, насиб бошад. Баъди ягон нағзида пағзида дорӣ охи? Нағзида духтари амай хима метумош, духтари қад баланди хушрӯ мехона. Э, фарзандома қатит хеш накун, фаҳмидӣ? Барои чӣ духтари холата доди бачаи калони ман? Ишама духтари амай хидм да метум ягон. Не, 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 не. Ту ҳаму нагуфта, не. Ҳаму амай раққосата мегӯӣ охи? Намешава, ман духтари амай хидма мегӯм. Амам раққосай, духтараш неку. Намешава, гуфтум, ман духтари амама метум, фаҳмидӣ мара? Ман гуфтестам, ман духтари амай хима метум. Эй, амад намешава, мегӯм, амай мазурай. Амай ман зурай. Не, ами. Очаҷон, очаҷон, чун шумо ҷанг доред? Чи, Садиҷон, ҳичи не, гав зесам. Отат кати мегӯм, ки амай ман зурай, отат мега, амай ман зурай. Ҳамина гуфтум ку, бугу, бачам, амай ки зурай? Очаҷон, амай шумоам зурай, амай отамам зурай. Ҳаму говмона кай мефурӯшед? Нав як кори ҳами хонаро нимкола накардам, кардам, накардам, ки ин ҳами хоҳарам занг мезана, ки ана биё, ака, ки ана телевизорум вайрон шуда, антеннаша соз кун, ана мошинами хелӣ шуда, ана утукум вайрон шуда. Мегӯ, ягон ҳамсоя надоре? Тоба кардам. Охай, устози кас кане бугӯ охи. Ҳамора гуфтесим охи, ман бояд дар хона месодам, болои сарам истода нигоҳ мекардам. Дар ҳай дар ман нам хеле вали қатив, хеле краска кесам. Э, биё бирем, акай Комилҷон, рамон дурай охи. Айб мешава. Ҳами диди, ки ҳами Язнам бечора гуфт, ки илтимос, бишинен, ман да камтар кор буромада, мерам ҷои корам, давида мехезам, меём. Гуфт, ҳоли мехезем, мерем, ба чӣ мегӯй? Садқаш, ҳами Язнамам охи саҳар буромада буд охи, як саат пас гуфт, меём. Соати би чанд шидай? Бире мегӯй. Ҳо, мехезем, рамон дура э. Э, бишинен, бишинен, куҷо мерен? Оли як читажда хонаи хоҳартон омадани, бихезем, бирен. Хоҳарҷон, оли ман бигардам, ина як гапот бугум, хафа мешавӣ, малол мешавӣ охи. Чӣ гап, акаҷон? Охи, хай, ҳами ҳамсоя надорӣ ё ки шуд намебурӣ, ҳам антеннатра соз карда наметонам? Мора хонат файрод мекунӣ, ина шуд мехеза, Яздан мехеза, мерава. Акаҷон, ака, соло сол шуд хонаи ман омаден, ака, бишинен як минутаголи. Шума мегӯй, ака, ку хако дай милисара бифаҳм, на шав ховай, на рӯз, ҳар рӯз кор дай, акаҷон. О, фаҳмидим охи, хай, ина мора файрод кардем, мо омадем, бо ӯ хез буромад, бира бухи. Бишине, меоя, ози ози меоя, бишине, меоя. Меомад, то ин вақта меомад. Хай, ака, меоя, ози нав занг зад, ки гуфт, меом, бишине, меоя. Чӣ, антеннаш вайрон шуда? Куҷош вайрон шуда телевизора? Инами пих пих мекуна, ина дар тақтақ омад. Чи, бишине, ози шине, омад, дара бӯй кунад, бишине. Ҳози, ҳози омадам, омадам. Салом алейкум. Ва алейкум бар салом. Э, ту чӣ ба иқа дер мекунӣ? Акамшон ай ким кайт ражда дорам. Эй, занак, вақте ки зани милиса кишидӣ, тоқат мекунӣ. Э, ҳамҷа диям? Ҳамҷа, будро, будро. Шар буд, ки ҳамҷа ман биём, дигар корон мондагӣ. Аки Комилҷон, охай, ма устогир нефаҳмам, ма куҷо медонам телевизорро чӣ хеле соз мекунад? Хай, мебуромадаи я чӣ қатӣ ҳам. Акай Комил, Саъдӣ гуфтесай, ки мехезанд, мераванд. Куҷо мере шумо? Бишине, ягон ҷо намерен. Язнаҷон, рамон дура охи, гуфтӣ, ки як саат пас меём, бега кани рӯза. Хака Саъдиҷон, бахшиш, рости гап, ба ҳами саҳари рафтагимон ҳами як садама шид. Садама? Мо я ду мошин фук ба фук задам. Ба хайр охи? Ба хайран Саъдиҷон, ба хайран. Ки будиян? Ки будиян? Яташ корманди прокурор буд, яташ корманди суд. Во! Яташ корманди прокурор, яташ корманди суд? Бале. Ба гунаҳгор ки будай? Э рости гап, аями саҳари рафтагимон то бегара иса задем, уса задем, мара гунаҳгор бировардан. Қандоша бизана ҷиянаме, ҳамин қад ҷиян дорам бовар ки қандоша бизана. Оли дарсота хондаси ҷиян? О, бихон, бихон, бихон. Прогул нака. Не, не. Ба гӯш ка, очата ғам нате бисёр. Не, ма очима ғам наметам. И очайте хоҳарча мешавам одам, медони? Хоҳар мешавам. Медонам, медонам. Бо иша медонам ки шумо тоғоӣ мешен. Ана, ана ҷура? А? Э тоғоӣ. Ӯ дафъа омада будӣ ку? Гуфтӣ ки 5 бигӣ, ба як велик мехарум, 5 та 5 гирифтӣ ман. Молодец. Ана 5 та 5 гирифтагӣ, пага дар корт мешава. Велик неву, мошини капа калон мехарӣ. Фаҳмидӣ? А, мошин мехарам. Дарсот ҳам хел бихон, 5 бигӣ. Тоғоӣ? 5 сомон битем, а? Чо мекунӣ 4 сомона? 3 сомон бас айта. Ман надорам 2 сомон. Ина ман 1 сомона бигӣ, 50 динамша биёр. Не, ҳоли биши? Я чой бирез мада. Чой бирезум? А. Хози. Дар авда я чой гарм бирез. Хози. Анам хеле ҷура, одам очаша ғам намета, дарсоша мехона. О, чизе ки гуфт, гапи очаша мегира. Фаҳмидӣ? Чойам рехта наметонӣ ку ҷия? Не, метонам ина. Бо мегӯй ман 5 мегирам. Чӣ хел ту 5 мегирӣ? Я чоя рехта наметонӣ. Ина нигоҳ ки туғоӣ. Я ши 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 ши. Чӣ ба ин қадар бисёр пур кардӣ чоя? Охи очам бара насиҳат кардагие ки вақте ки хонум меҳмон омад, пиёлашу пур ки то лувоша анам хе беста. Барои чӣ? Барои чӣ ки шикар андохта натонад. Ҳамин очат гуфт? О! Бара оча тафайрат кар. Хез! Бугӯ як коса калон бигира биёра. Хози, ози. Тез ка, як чини бигира бугӯ, чини калон. Майли, майли. Тез ка! Бо ира очаш насиҳат карда буда. Ина омад тоғоӣ? Чо кади акаҷон шиштӣ на қариб акаҷон ҳози нону мепаза, як шакаро мекунем, мезанем ака. Чо кади ака? Да як сол як бор хона меё қавоқот кашол чо кади? Ҳам хеле тарбия мекунӣ фарзандора. Не, фарзандорам хеле тарбия мекунӣ. Чо кадай акаҷон? Шакар андохта натонӣ, шакар андохта натонӣ. И чойрезӣ гудака бибин, и чойрезӣ ҳам хеле чой мерезан. Калайтра мекунам оли бестакто. Акаҷон бахшак, акаҷон бахшак, бачам айда ака оли медона, ақл надора. Оварди чини? Оҳо, ина овардам. Биги и чоя дару коса дару чини бирез, ки ман шакар андохта битонам. Ина акаҷон. Асаб тавайрон ака, акаҷон, ина рехтам. Акаҷон чанд қошуқ шакар бидозам? Чанд қа шакар биндозӣ? Я 30-40 қошуқ шакар биндо, бо наковиша ҳа. Ман қа шинира нағз намебинам.